Сакои хушрӯи мама, шуморо зиқ намекунем. Тоқа кроссовкиву сапоги навор намекунем. Туфличои фаҳсонам пешниҳоди шумо мекунем. Дар 500 сомон панҷта мегиред, аллакай подставкаи арӯсии шумо бо домашниву дигар чизотон пур мешавад. Нигоҳ кунед, чӣ қадр туфличои хушрӯак. 100 сомона кай, бовар мекунед? Хушрӯги туфлия бинед, 100 сомон. Ира бинед, аҷоибот, хушрӯ, 100 сомон. Чунон ки гуфтем, доставка низ доранд. Суроға: бозори Корвон, аз тарафи пожарка, чораҳада, якум аз тарафи дасти рост мешавад маълуме магазиншон. Бо касе даструға нафаҳмай, Ватсап савдогар мемонам, метавонед нависед. Обуфако ҳамаш хушрӯакан, духтарако, бори Гуанжоя, качествоаш бомба, 100 сомона, духтаро. Чуноне ки гуфтем, доставка доранд. Ба шурти доставка метавонед дар Ватсапи рӯи экран буда нависа. Ира бин, хушрӯгиша, 100 сомон, духтаро. Ҳазор як намуд туфличои арӯсӣ, 100 сомонӣ. Мокасинам нарха ина, духтарако, бо мокасинакҳои хушрӯамдаи 100 сомонӣ. Шитобен, доставка ҳаст. Чуноне ки гуфтем, суроғаро низ фаҳмондум. Обуфои фасон, 100 сомон.